Объявляю общий сбор. шояд шумо онҳоро нашиносед, вале онҳо дар байни мост. Заноне ки тағйирёбии иқлимро на танҳо эҳсос мекунанд, балки бо он фаъолона мубориза мебаранд. Давоми 6 моҳ аст ки гурӯҳи эҷодии расонанигор дар доираи лоиҳаи қаҳрамонони муҳити зист достонҳои ҷолиби ин занонро рӯи навор меоранд. қаҳрамонони мо дар гӯшаҳои гуногуни Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд. онҳо сину сол ва касбу кори гуногун доранд, аммо як чиз онҳоро ба ҳам мепайвандад: мубориза бо таъсири тағйирёбии иқлим. ҳар яке роҳи худро интихоб кардааст. яке бевосита бо мушкилот мубориза мебарад, дигаре роҳҳои мутобиқшавиро меҷӯяд ва савумӣ таҷрибаву дастовардҳояшро бо дигарон мубодила мекунад. агар шумо низ чунин занони фаъолро медонед, ҳатман дар шаҳр нависед, то мо аз достони онҳо низ қисса кунем.